ҳавлии фурӯшии дуошшонага бо таъмири замонавӣ ки 8 сотиқ замину 6 дар хона дорад ва нархаш ҳамагӣ 630 000 сомонӣ ки ин нарх савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро ба пуррагӣ фаҳмонда нишон медиҳем. дӯстони азиз, хона аз роҳи калон ҳамагӣ 2 километр мебошад. бинои дуошшонага аст, 6 дар хона дорад, 2 ҳаммом бо таъмири замонавӣ, ҳавли 8 сотиқ замин, як меҳмонхонаи 9 метраи дароз дорад ки бе таъмир аст. дигар ҳама ҳуҷраҳояш бо таъмир мебошад. ҳавлӣ дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Боғистон яъне Тулада ҷойгир мебошад. аз роҳи калон павороти шоҳанбарӣ то ҳавлие ҳамагӣ 2 километр. нархаш 630 000 сомонӣ ки ин нарх савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хотир расон мекунем суратҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин суратҳое мебошад ки соҳиби хона сурат гирифта ба мо рӯй карданд. рақамҳо барои реклама дар рӯи экран. хона дошта бошед, марҳамат пешниҳод кунед. то боздид барори кор, худо нигаҳбон.